имрӯз ҷумъаи даҳуми июл аст ва дар ин субҳи барвақт ба ҳамаи шумо бинандагони азиз дуруд мефиристам аз дафтари марказии радиои озодӣ дар прага соат ба вақти ин ҷо ҳафти субҳ ва пеш аз ҳама рӯзи саидро барои шумо таҳдият мекӯям умедворам ҳар ҷои дунё ки ҳастед сеҳату саломат бошед ва ташаккур ки ҳар рӯз моро тамошо мекунед ҳоло бо иҷозати шумо азизон румеёрам ба хабарҳо вааввал оғоз мекунам аз хабари парвозҳои ғайринақшавӣ ки имрӯз аз беларус ба тоҷикистон нахуст сурат мегирад ҳавопаймои ширкати сомон эйр аз минск шаҳрвандони тоҷикистонро ба душанбе интиқол медиҳад вазорати корҳои хориҷӣ қаблан аз хоҳишмандон даъват карда буд ки барои номнавис кардан ва харидории билет ба ин парвоз ба намояндагиҳои дипломатии кишвар дар беларус ва украина метавонанд муроҷиат намоянд ва субҳи имрӯз ебоиставоайоитик раз пойтахти русия да душанбе парвоз кунад дақиқтараш соати яки шаб парвоз дар назар гирифта шуда буд нширкат бо нашри як эълон мегӯяд ки билетҳо тибқи рӯйхати пешниҳоднамудаи сафорати тоҷикистон дар русия фурухта шуданд нархи билет ба ин парвозад рубл таъин шудааст барои кӯдакони аз п то дусола панҷ фоии нарх ва атфоли то пансола ройгон будааст ҳамчунин фардо ҳавопаймои ширкати сомонер аз маскав ба душанбе парвоз мекунадбояд бигӯям бинандагони азиз ки чун медонамолобздарнбоа дто ҳануз марзҳо ва ҳарими ҳавоӣ байни кишварҳо ва тоҷикистон бинобар пандемияи коронавирус баста боқӣ мемонад санаи дақиқи бардоштани маҳдудият ва барқарор шудани парвозҳои доимӣ маълум нест дар ин баробар вазорати нақлиёти ӯзбекистон низ хабар додааст ки теъдоди парвозҳои чартириашро барои баргардонидани шаҳрвандонаш аз хориҷи кишвар кам кардааст бонки ҷаҳонӣ дар чорчуби як тарҳи кӯмаки иҷтимои фаврӣ ба даҳо ҳазор оилаи камбизоати тоҷик ёри якдафъае намерасонад маблағи кӯмак барои ҳар хонавода п00 сомониро ташкил медиҳад ин кӯмак хонаводаҳоеро ки камбизоат ҳастанд ва кӯдакони зери сесолат доранд дар бар мегирад дар қадами аввал ин ёри 7зор хонавода дар чил ноҳияи кишварро фаро мегирад ва ин тар дар маҷмӯ азр хонаводаро дар саросари дарбархоҳадгирифт кӯмаки якдафаи наи бонки ҷаҳони аз сӯи вазорати тандурустӣ ва ҳизииҷтимоиаҳоли дар ҳамоҳангӣ бо бахшои ин вазорат дар илоятҳо ва ноияҳо ба хонаводаои камбизоат дода мешавад ин кӯмакҳо асосан ба шахсоне ироа мегардад ки дар рӯйхати афроди камбизоати ҷамоатҳо номашон сабт шудааст ҳарчанд на ҳама шахсони камбизоат ба гуфтаи худашон метавонанд дар ин рӯйхат сабти ном шаванд тоҷикистон дар шинохти камбизоатон усули эътирофкардаи جهانی رو نمیپذیرد بانک جهانی شخصی رو که در یک روز کمتر از 16 سومونی و 70 دیران برای خود خرج میکند سخت فقیر میشمورد ولی توجکستان این میار رو قبول ندارد و کمیزاتون رو بینوبر وزی خونه و در وحیط اولو و در اومدشان شنوسوی میکند و باید گفت که بوسب تینوم شدن در روی خطی شخصانی کمیزات هرچند سوکینون کمک زیادی از دولت نمیگیرند اما همین یوری کم در مثال پرداخت پولی برق رو هم سوکینون مهم میدونند بینوبر омори расмӣ дар тоҷикистон ҳоло андаки беш аз бстуҳафт дарсади аҳолӣ камизоат аст вале бо шурӯи пандемияи коронавирус ва аз кор маҳрум шудани садҳо нафар дар тоҷикистон ва русия эҳтимол меравад ин адад ба маротиб бештар шуда бошад додгоҳи шаҳри душанбе рӯзи нуҳуи июл мардеро ки дар таҷовуз ба номуси як кӯдаки сесола айбдор мешавад ба ҳабси абад маҳкум кард додгоҳ бо нашри аксои марди муттаҳам аз ҷараёни мурофиа дар сомонаи расмии худ дар ин бора хабар додааст аз ин мард юсуф зиёев ном бурда шудааст ва ӯ барои дастарозӣ ба номуси як духтари хурдсол бо се банди кодекси ҷиноятӣ айбдор мешавад мурофиаи додгоҳи ӯ ба таври пӯшида сурат гирифтааст бо укмидодгоҳи душанбе юсуф зиёев барои як умр аз озодӣ маҳрум шуда дар муассисаи ислоҳии низомаш сахт адои ҷазо хоҳад кард додгоҳ дар ин бора тафсилоти бештар надодааст ва назару мавқеи ҷониби айбдоршаванда ҳам ҷабрдида маълум нест ҳоло бо кӯдаки ҷабрдида равоншиносон кор мебаранд дар тоҷикистон таҷовуз ба номус ҷинояти сангин дониста мешавад ва барои таҷовузи ноболиғи то чордаҳсола аз дувоздаҳ то бисту панҷ сол ва ҳатто ҳабси як умри пешбинӣ гардааст Yeah. <laughs> вазорати тандурустии тоҷикистон аз сироят ёфтани чилшаш нафари дигар ба бемории ковd-1н хабар дод ин ниҳод гуфтто рӯзи нуҳуи июл дар тоҷикистон шашазр чад нафар ба коронавируси нав сироят ёфта ҳафтднӯ дарсади онҳо шифо ёфтанд ба иттилои мақомот коронавируси нав то ин дам дар кишвар панҷоучор қурбонӣ доштааст вале бархеҳо ба рақамҳои расми шубҳа доранд ва омори ғайрирасмиро аз ин бештар медонанд вазорати тандурусти ба ҷу аз пахширақамо дар бораи гирифторон маълумоти бештар намедиҳад дар ҳоле ки мақомоти тоҷикистон ҳафтаи чорум аст ки аз кам шудани беморӣ ва холи гардидани шифохонаҳо мегӯянд ӯзбекистону қазоқистон дубора аз афзоиши гирифторон ва сахттар шудани чораҳо хабар доданд раёсати корҳои дохилии вилояти суғд шерзод пиронзода корманди милитсияи минтақавии шӯъбачаи корҳои дохилии ворухро ки номаш пас аз як моҷарои занозании ӯ бо сокини солманди ин минтақа расонаӣ шуд барои кор ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи ашт гузарондааст моҷарои занозани шерзод пиронзода бо сокини ҷамоати ворух ислом аҳмедов ва ҳамсари ӯ дар пеши чашми даҳҳо нафар рӯй дода рӯзи даҳу июн дар ютюб нашр шуд ва баёнияи фаъолони ҷомеаро ба миён овард эътилофи ҷомеаи шаҳрвандии зидди шиканҷа ва беҷазоӣ барпояи шикояти сокинони ворух аз доситонии шаҳри исфара ва вазорати корҳои дохилии тоҷикистон таҳқиқи ҳодисаа додани баҳои ҳуқуқӣ ба рафтори шерзод пиронзодаро тақозо кард қаблан додситонӣ гуфта буд ки қазияро таҳқиқ мекунад сокини воруғ ислом аҳмедови шастуяксола худро ҷабр дида мешуморад ва мегӯяд интизори онро дошт ки ин афсар аз сафи нирӯҳои умури дохилӣ ронда мешавад намояндаи дафтари матбуоти раёсати корҳои дохили вилояти суғд ба радии озодӣ гуфт шерзод пиронзода бар асоси як ротасия ё ҷойвазкунии кадрҳо ба ноҳияи дигар фиристода шудааст вале дар айнизамон вай ва дигар кормандони милисияи навоии вилоят аз санҷиш гузашта истодаанд ва баъд ҷобаҷо карда мешаванд худи шерзод пиронзода ба зангҳои радиои озодӣ ҷавоб надод вале пеш аз ин ба мо гуфта буд ки навори видео як сохтакорист ва ҳама чизе ки дар борааш дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯянд туҳмате беш нест субҳи нуҳуи июл намояндагони кумитаи тафтишоти русия дар ҳамроҳӣ бо ходимони мусаллаҳи фсб хадамоти амнияти федерали раиси минтақаи хабаровск сергей фургалро боздошт карданд баъди чанде кумитаи тафтишоти русия хабар дод ки дар фурсати наздик ба фургал иттиҳом эълон мешавад ки ба ташкили як қатор кушторҳои фармоишӣ дар минтақаҳи хабаровску амурск дар солҳои дуазоруч дуазору5 рапт мегирад феълан маълум нест ки мавқеи худи фургал баин қазиячи радио свобода менависад ки парванда нисбати гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ боз шудааст ба иттилои тафтишот фургал ташкилкунандаи суиқаст ба куштор ва куштори як қатор соҳибкорон мебошад ба иттилои мақомот сиёсатмадор барои эълони айб ва боздошт ба додгоҳи ноҳияи басмани шаҳри маскав интиқол дода мешавад аз рӯи ин парванда қаблан чор гумонбари дигар низ боздошт шудаанд ки бар зидди фургал баённот доданд мансабдорони вазорати мудофиаи иёлоти муттаҳидаи амрико мегӯянд агар низомиёни амрикоӣ тасдиқи онро пайдо мекарданд ки русия ба ҷангҷони марбут бо толибони афғон барои куштори сарбозони амрикоӣ пул медиҳад дар он ҳол пентагон ба он посух медод рӯзи нуҳи июл аснои суҳбат бо вакилони конгресси амрико генерал майк милли раиси истиоди муштараки нирӯҳои мусаллаҳи амрико гуфт то кунун идораи иктишофи низомии амрико тасдиқи ин гуна хабарҳоро пайдо накардааст мадалли амрикоӣ афзуд ки агар ин хабар исбот шавад илоти мутаҳдаиарико даст ба кор хоҳад шуд вазири мудофиаи амрико марк эспер ва раиси стидоди муштараки нирӯҳои мусаллаҳи ин кишвар мак милли дироз дар ҷаласаи конгресси амрико иштирок карда ба саволҳои вакилони мардумӣ посух доданд чанде пеш рӯзномаи ню йорк тймс гузориш дод ки русия ба ҷангҷуни марбут бо толибон барои куштори сарбозони амрикоӣ дар афғонистон ҷоиза ваъда додааст уанавишта буд ки ба президенти амрико доналд трамп дар ин бора хабар доданд вале қасри сафед гуфт ки трамп дар ин бора ҳеҷ чиз намедонад зеро он исботшуда нест дар пайи нашри ин хабар трамп берунравӣ тахминан 10 афсару сарбози нируҳои амрикоӣ аз олмонро тасдиқ намуд рӯзи гузашта заминларзаи вилояти суғд ва шаҳри душанберо такон дод маркази зилзиласанҷии академияи илмҳои тоҷикистон мегӯяд маркази ларзиш дар ҳудуди ноҳияиспитамини вилояти суғд мебошад ба иттилои манбаъ нирӯи заминларза дар марказиончур ва дар шаҳри душанбе ду дараҷаи ҷадвали рихтро ташкил дод ҳанӯз маълум нест ки ин заминҷунби хисороте дар пай дошт ёне вале рӯзи чору июл бар асари заминҷунби наздики шаст хонаи сокинони чор деҳа дар ҷамоати ширинчашмаи ноҳияи тоҷикҳобоёт осеб дида буд як сокини бисту панҷсолаи шаҳри душанбе ки аз баландии панҷ шаш метр худро ба оби дарёи варзоб андохта буд бар асари ба санги зери об бархӯрдани сараш ба ҳалокат расидааст ин ҳодиса ҳаштуми июл дар ҳудуди ноҳияи сино дар наздикии донишгоҳи миллии тоҷикистон ба амал омад кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд ғавосон тӯли ду рӯз ҷасади ин ҷавонро ҷустуҷӯ доранд кумита бори дигар аз шаҳрвандон даъват кардааст ки ҷиддан қоидаҳои маъмулии оббозиву шиновариро риоя карда дар малҳое ки барои обозӣ ҷудо нашудаанд ҷони худро зери хатар нагузоранд ва як хабари варзишӣ ҳам дорем аввалин бозиҳои варзишии кишварҳои аъзои иттиоди давлатои мустақил ки бояд рӯзҳои 2 ва27 августи соли 20 дар қазон пойтахти ҷумҳурии тотористони русия доир мегардид ба далели пандемияи коронавирус аз 4 то сентябр соли равон ба таъхир гузошта шуд дар ин бора хадамоти матбуотии вазорати варзиши русия хабар додааст интизор меравад ки дар бозиҳо тақрибан дувниҳазор нафар варзишгарони аз ч то бсесола аз д иш эътиёди давлатҳои муштарак аз ҷумла тоҷикистон иштирок намоянд кумитаи тадорукот метавонад барои ширкат дар бозиҳо дигар кишварҳоро низ даъват намояд ки доираи мусобиқотро васеъ хоҳад кард иштироккунандагони бозиҳо дар деҳаи варзишгарон ҷойгир мешаванд дар бисту як нави варзиш мубориза барои дусаду ҳаштоду чор маҷмӯи медалҳо ба нақша гирифта шудааст با بینندگان عزیز اکنون چون همیشه برای شما از کور به اسور خارجی میگم که از طرفی بانکی ملی این گونه مقرر شده است یک دلار 10 سومونیو سی دیرم است یک یورو 11 سومونیو و شست نو دیرم ارزش دارد امروز قرب روبل روسی نسبت به دیروز اندکی بالا رفته است یعنی هزار روبل روسی 145 پنج و 40 دیرم تعیین کرده است این چند خبری تازه بود که در این صبح بر وقت روزی جمعه سعید برای ما من گفتم و рзз нав оғоз шуд бо хабарҳои бештар аз ин ва хабарҳои нав ман шуморо сесоат пас дар ҳамин ҷо мунтазир ҳастам ва умедворам ки чун ҳамеша моро танҳо намегузоред розе бобарор дошта бошед ва худро эҳтиёт кунед